дидори имрӯза ҳунарнамоӣ мекунанд. махсусан дар маркази майдон имрӯз Шервони Мабадшоев баргашт ба ҳайати даста, ки дар бозӣ бо Куктош футболбози мазкур дар ҳайати тимаш набуд ва Тони Бекатал Тони ба пеш ҳаракат мекунад. Гузаришо аз ду футболбози клуби маркази варзиш Артиш. Сафиаллоҳ Назарзода, ҳоло имконият барои футболбозони Хатлон. Умарҷон Шарипов, зарбаи Умарҷон ва тӯб ба ҳимоятгари дастаи клуби маркази варзиш бармехӯрад. Кароматло Саидов ва таваҷҷӯҳ мешавем, зарбаи Умарҷон Шарипов ҳам сахт буд. дӯстони арҷманд, ба тӯб расид, вале довар ба ӯ корти зард ҳам нишон дод барои ҳамин амалаш. Партӯб ба ҷаримагоҳи Хатлон, вазъияти хафнок барои футболбозони дастаи Хатлон. Шодибек Ғаффоров зарба мезанад. дӯстони арҷманд, ин аввалин имконият барои ҳамлагари меҳмонон буд дар дидори имрӯза. Шодибек Ғаффоров бо сар зарбаро иҷро кард. ҳамин тавр 2 дақиқа илова кардаи довар ба поён мерасад. дӯстони арҷманд, бозӣ байни дастаҳои Хатлон ва клуби маркази варзиш Артиш дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бухтар ҳоло пас аз нимаи аввал мусовӣ 0-0 ба поён мерасад ва баъди чанд лаҳза мо ҳатман бармегардем ба қисмати дуюми ин дидор. Хуб, дар бозии дастаҳои Хатлон ва клуби маркази варзиш Артиш ҳисоб кушода нашуда 0-0. ҳоло бидуни тағйирот дастаҳо қисми дуюми рақобатро оғоз карданд. Ва биёед бори дигар мутаваҷҷӯҳ мешавем ба ҳайати дастаҳои мазкур ки киҳо имрӯз дар қисми дуюм ҳам ҳунарнамоиро идома медиҳанд. Афсарон бо ҳисоби 2-1 ғалаба ба даст оварданд. вало як зарба буд аз ҷониби Шервони Мабадшоев. Шогирди Сергей Жицкий бо ҳисоби 2-1 ғалаба карданд ва хатм мавсими имсола рӯбарӯ карданд. Гузориши мустақимо ба анҷом мерасад. Бо шумо будам Бобо Холмуродзода, ки ин бозиро тамошо кардам. Сеҳатманду пирӯз бошед.